салом мухлисони барселона ва канали барса tg. дишаб дастаи дустушаи мо дар доираи бозиҳои ла лигаи испания тими малёркаро дар майдони худ қабул кард. Шикастему рехтем вале намурдем. Хави бо ҳамин шиор ҳаят интихоб намуду вориди набард гашт. Пеш аз бозӣ аллакай ҳамагон огаҳ буданд ки хати нимҳимоя мушкилоти ҷиддӣ дорад ва сармураббӣ маҷбур аст ки рӯ ба бозингарони ҷавон кунад. Хуб, натиҷаи бозӣ, шарҳи бозингарон баъд аз он ва дигар хабарҳоро имрӯз манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шавед ва бо лайки худ наворо дастгирӣ намоед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали футбародарон бошад иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди TG Barça ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии барселона пеш аз бозӣ бо Малёрка чунин буд. дарвозабон Тер Штеген дар хатти дифоъ, Кубарси ва Иниго Мартинес дар марказ, Кансело ва Кунде бошад дар канорҳо. дар нимҳимоя чун пешгӯиҳо Кристенсен, Гюндаган ва Рафиня, ана дар ҳамла бошад Феликс, Гиу ва Ямал ба майдон баромаданд. даври 28-уми ла лигаи испанияро бозӣ байни барселона ва Малёрка оғоз кард. балерҳо рақиби қуллай барои нилнёриҳо мебошанд, аммо дар ин мавсим мушкилот аз одатӣ дида бештар дар Каталония ба чашм мерасад. бо вуҷуди ин, бархилофи бозии даври аввал, Малёрка натавонист ки аз барселона хол гирад, аммо бозӣ барои мизбонон осон набуд. меҳмонон дар қисми аввал хело боваринок ба назар мерасиданд ва давра ба давра дар ҳамла хатарҳо эҷод мекарданд, аммо дар амал бошад дастаи хави ба гол наздиктар буд. дар миёнаи даври аввал Рафиня пеналтиро ба даст овард ва онро Илкай Гюндаган иҷро кард, аммо Предгар Райкович зарбаи ӯро аз нуқтаи 11 метра тавонист ки бартараф кунад. дар оғози нимаи дуюми дидор дарвозабони серб ба кӯмаки дастаи худ идома медод. аввал ӯ зарбаи Жоу Феликсро аз кунҷи дарвоза тавонист боз дорад ва сипас пас аз зарбаи Ламин Ямал тӯбро ба чӯби дарвоза равон кард. балерҳо бо зарбаҳои худ ҷавоб медоданд, аммо пас аз танаффус онҳо бешубҳа шиддат надоштанд. барселона бошад ба бозӣ темпи нав илова карда дар дақиқаи 73 ба ҳадафи худ расид. Ямал дар ҷаримагоҳи рақиб Дани Родригесро дар ғафлат гузошт ва тӯбро бо як зарбаи зебои чархиши худ дақиқ вориди тури Малёрка гардонид. Райкович дигар коре карда натавонист ва ин зебогиро бо чашми сар тамошо мекард. бо ба даст овардани бартарии ҳадди аққал Барселона оромона бозиро ба ғалаба расонид. Малёрка имконияти воқеии мусовиро надошт. бо ба даст овардани 3 хол нилнёриҳо дар айни замон Жиронаро паси сар карданд ва дар ҷадвали мусобиқа ба ҷои дуюм баромаданд. дастаи хави дар остонаи бозии ҷавобӣ бо Наполи дар Лигаи Чемпионҳо эҳсосоти мусбӣ пайдо кард. ин бозии душвор буд. ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки ба даста кӯмак кунам. ман хеле шодам ки имкони гол заданро дидам ва ин корро кардам. дар назди мухлисон гол задан барои ман орзу аст. мо бояд ҳоло дар бораи бозӣ бар зидди Наполи фикр кунем. ин як бозии хеле муҳим барои ҳамагон аст. ёдовар мешавем ки дар охирҳои нимаи аввал Рафиня аз майдон гирифта шуд, чунки ӯ худро нороҳат ҳис мекард. ташхиси аввалини Рафиня ҷароҳати ҷиддиро истисно кард, аммо ҳама чиз нишон медиҳад ки ӯ бояд барои бозӣ бо Наполи сӯзандору занад, зеро ӯ 100% барқарор намешавад. ташхис ва пешгӯӣ дақиқтар бошад, имрӯз маълум хоҳад шуд. ман фикр мекунам ки Рафиня осебе надорад ва ин танҳо нороҳатӣ аст. ман аз Рафиня пурсидам ва ӯ ба ман гуфт ки ин танҳо эҳсоси дард асту халос. ҳивазкунӣ бо мақсади эҳтиёт сурат гирифт. Ламин низ хуб аст. ҳама бозингарони имрӯза бояд рӯзи сешанбе бар зидди Наполи омода бошанд. хуб, ҳама мухлисони дастаро бо ғалабаи навбатии Барселона табрик мекунем ва умед ба он мебандем ки бозии даста дар рақобати ҳассос муқобили Наполии сарсахт беҳтар мешаваду Барселона ба даври баъдии Лигаи Чемпионҳо мебарояд. ба ҳамин тамом дӯстон, обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои Барселона бимонед.